SP Production. Master Sura. Бисёр мухлисо хоҳиш карданд ки ака трекҳо дар бораи кия агар имконаш боша як бор номуша бугу дар репо. Хайна мумкин дар дигар репо номуш набиёю рӯи хотири словаи мухлисо ина номуша дар трекам мегирам. Зинда боша. Канали мо дар сомонаи YouTube Xavik TG. Да ғарибӣ навистум репи духтари белавзум. Ӯ ишқи аввалум нест, ма ошиқи дига касам. Бар қасди ӯ ҳаромӣ хостум гирум дига каса. Не ки тақдир набудай ӯрам рафт ранги аниса. Элайлии гумроҳум инна ахир номта гуфтум. Бисёр кас менависа ҳолиям медори дӯстум. Ма бар қасди аниса гап мезадум қатъиу. Гапом сахто нараса бахшиш мепарсам аз шумо. Чӣ репе ки ма хондум ҳамаш қиссаи анисай. Ӯ духтам молпараст ай фикру хаёлш дар киссай. Чӣ қадар дилум ҷошид ишқи ҳароми сархӯш. Ма дар фикру азабум мура гуфтан дилта фурӯш. ӯра васваса кардай нафси ҳароми берамӯш. бо дугонаи фачиш мара мекату буфамӯш. ӯ маҷбур буда гира ӯ сағираи банкира. ма шунидан намехом дига номша ҳаромира. бин чӣ алам дорам дарёи ғам дорам. аз ишқи нопокат нафрат ба зан дорам. вайрона карди ту хонаи бахтамро. дигар намехоҳам оғӯши қалберо. дураи ватан будум ма фаҳмидай хондани репма. репи духтар белавзум ӯром рафтай ноумедма. тарафум гиря карда баланд дод зад бенасибум. ман навхирсан будум ки касе мешава насибат. хандидум ман тарафуш гуфтум чо кади туғрияй. и суро ба қувватай и тақдирай зиндагияй. ту ғами мара нахи нава ки дилсӯзак шидӣ. аввал ку механдидӣ нав ба қадри ма расидӣ. майлумон ҳама рава ма интизор мешам шава. хомӯш карда светам меканум пӯстои лава. ки паи равои ту гум шава най ҳамаи ҷон. ту аввалин бадбахти имрӯта дидан намехом. ишқи ту ай сахти шава нафрат му бадал гаштай. дурӯғ нагӯ чени ма ҳеҷ кара ту дӯст надоштай. агар зарраи ишқим да пеши ту қадр медошт. ту интизор мешидӣ ҳозина мегуфтӣ кош. бин чӣ алам дорам дарёи ғам дорам. аз ишқи нопокат нафрат ба зан дорам. вайрона карди ту хонаи бахтамро. дигар намехоҳам оғӯши қалберо. бин чӣ алам дорам дарёи ғам дорам. аз ишқи нопокат нафрат ба зан дорам. вайрона карди ту хонаи бахтамро. дигар намехоҳам оғӯши қалберо.